салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 17 сентябри соли 2024 мо хушбахтона имрӯз бо таклифи вазири кишоварзӣ дар семинар машварат оид ба ангури ҷавз дар ҷамоати роҳатии ноҳияи рӯдакӣ бо ҳамроҳии вазири кишоварзӣ, бо ҳамроҳии раиси ноҳия ва раисҳои ноҳияҳо, муовинҳои раиси ноҳия дар сатҳи баланд, дар сатҳи ҳукумат семинар машварат гузаронданд оиди ана ҳамин ангури маҳаллии худамон, ангури бобогӣ, ангури ҷавз. ва дар он ҷо ман боз ангури бобогиро дар навъи дигараш дидам. ростига ман инашро нав дидам, чунки ягон маротиба дар бозор нест, охи камшудагӣ аст. ин ангури соҳибӣ будааст. ва ҳозир дар бораи ангурҳо ман ба шумо ду сухан гап мезанам. ангури ҷавз, ин ҳозир ман навору сардодагӣ мумкин равад. ин ҳазорсолаҳо шуд, миддат тоҷикистон аст, дар халқи мо аст, намедонам аз бобои мо ҳаст. инашам ҳамин хел чӣ хусусият дорад? ниҳоят ширин аст. аз ангурҳои бобогӣ, аз ангурҳои донадори бобогӣ аз ҳама ширинаш ҳамин аст. бениҳоят баланд аст шакарнокиаш, гулӯро месӯзонад. асосан ин манави ангур дар чойлоб парвариш карда шудааст, лекин таҷрибаи ман нишон дод, ки дар заминтоки лалмӣ ин беҳтарин, ҳам ширинтар мешавад, ҳам хубтар мешавад. лекин дар чойлоб аз сабабе ки бисёртар мебандад ва маҳсулот бисёртар гирӣ мефта, ҳозир дар чойлоб сар кардан. дар деҳаи Оқчакман 1 гектар заминро ман дидам, ки пур аз замин буд. ман ҳозир бо навор сар метиҳам оиди ҳамин. ин ангур чӣ хусусият дорад? ин ангур бениҳоят ба мазза. як номи дигараш султонӣ, яъне султонҳо мехӯрданд. ин султонӣ, дар ҳақиқат ин султонӣ, ин ҷавзи мо султонӣ аст. инро намемонем ки мо нест шавад. инро аллакай муҳтарам раиси ноҳияи рӯдакӣ иқдом гирифтанд ки ҳар соли 10-20 гектар ё аллакай ҷудо кардаган 40 гектар ё 100 гектар аз ин ҷавз ангур кунанд. ин соҳиби ҳам қафо намемонад. ин ҷавз хубияшро ман гуфтам, бениҳоят бомазза, бениҳоят ширин, лекин пӯсташ тунук, ҳам хеле мехӯред ба роҳат, лекин камбудӣ дорад, ки ман нимрӯзе овардам, аллакай бинед сифаташро гум кард. яъне ки транспортабелӣ нест, бозор бурда намешавад. бозор баред, дар 2 соат бояд фурӯшед ва 2 соат пас хона оварда нӯшиҷон кунанд, чунки ин аллакай топаго истадага ин сифаташро гум мекунад. ҳамин қадар камбудӣ дорад, лекин инро тару тоза чида мехӯрем. хулоси гап, ин ангур барои тоҷикистони худамон аст, мо худамон мехӯрем. барои экспорт не, барои худамон хӯрдан. инчунин ин мавизи ба мазза мешавад, чунон мавизи ба мазза мешавад, ки як ҳодиса ширин ба мазза. мана ин буд ангури ҷавз. дар бораи ангури ҷавз ман ба шумо гуфтам. дар роҳати зиёд карда истодан. дар боғи ман ҳама як 10 дарахташ ҳаст. аз роҳатӣ овардагӣ будам. ина бинед сахт часпидагӣ аст, лекин ман ҳамин дар 6 соат мана бинед аллакай сиб сиёҳ шуда рафтодааст. инро мехӯред. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. қарапас мекунад, чунон ширин аст, ки аз бураш мегӯяд чой хӯрам, об хӯрам. хай кирои таъриф ҳаст. мо ҳеҷ вақт инро намемонем нест шудан, инро зиёд мекунем. ман боғи худам 10 та кардагӣ ҳастам. дар роҳатӣ боиси хурсандӣ аст, ки зиёд карда истодам. инаш ангури соҳибӣ. инро ман хеле қайд кардам, якум маротиба дидам. дар бозоро ҳам нест, охи барое ки кам инро аку зиёд карда истодам. ангури инам ба мазза, лекин аз рӯи ширинӣ ба ҷавз намебарояд. яъне ин ангури соҳибӣ. инам ангури кӯҳнаи худамон. боз муҳтарам вазири кишоварзӣ дар бораи ангури ҷаррас гуфтанд. ҷаррас надидам ман, дар хуҷанда, дар вилояти Суғд гуфтанд, дар бораи обак гуфтанд. хулоси гап, ки имрӯз конференсияи ҳамин семинар машварат дар сатҳи олӣ гузашт бо баромади вазир. ман баромади вазирро қисман мемонам дар шумо. тамошо мекунед, то охирашро тамошо кунед. дар онҷо дар бораи гурӯҳи ангур ва боғ он кас қайд мекунанд. то охирашро тамошо кунед он наворҳои маро. ана ҳамдиёрони азиз, як ҷаҳон ташаккур ба вазири
کشاورزی با رئیس ناحیه رودکی که اویدی من بعد از بین رفتن و رونق یافتنی گنفونی انگورهای بابوگی خودمان سمینار مشورت ها گذراندن در اساسی سپارش و دستورهای جناب والی شدگی همش برای جناب والی من میدارم انگور جوس رو به نهایت دوست میدارم. انا خیلی همدیاران عزیز ما امروز در یک معرکه اشتراک کردیم اویدی همین انگورهای محلی خودمان اساسا درباره جوس بود. در پناه خدا باشید. خدا نگهبان شما باشد.